барои ман тозагии хона бениҳоят муҳим аст. Яке аз шиносҳоям гуфта буд, ки бечора албат хуштомани инҷиқ дорӣ. хуштомани ман бениҳоят зани зикаву тоза аст. Ман шахсан худам тозагиро дӯст медорам. Аз ҳамин сабаб метавонам гӯям, ки хуштоманам аз ҷиҳати тозагӣ ба ман ҳеҷ вақт ҳичӣ нагуфтанд. имрӯз қайсунгулон бо хуштомана ба ҳавлӣ рафтанд, чунки ба қарибӣ бояд хешу таборон ҷамъ шаванд. мо низ бояд дар он ҷо бошем. шавҳарам бошад гуфтанд, ки дертарак мо низ меравем. вақтамро беҳуда сарф накардаму хостам тозагӣ кунам. оғоз кардам аз ҳамомҳо, баъдан ҷомашӯвӣ кардам, тирезаҳоро шакидам, чангҳоро гирифтам, вакуум клинингам кардам ва дар охир партовҳоро бурдему аз ошхонаи лаззатсарой хӯроки шомро гирифтему омадем. боз фаромӯш накунам, об низ аз мағоза гирифтему баъдан ба хона баргаштем. аз рӯи нақшаи имрӯза ман бояд 2 дарси дигар гузаронам. баъд аз дарс мо метавонем, ки ба ҳавлӣ равем. шабона рафтан осонтар аст, чунки пробка камтар мешавад. ин буд рӯзи ман. то боздид дӯстон.